дар дунёши дунё беқадру қимат одамо бесум ту беобрӯ сумдора кашинай боло кадоми дафтари ман маъқула яка сухан ки камбағал дар наметин бародар бои мазан ки хушбахтӣ дар корам месум боша ҳамаш меоя камбағал сухан накида меҳмону букашоя неки ман камбағал небилям неки боям нестам ай пушти як ба имон да хонам ба ҷанга хистам гуфтану зебити нест мударозу цум парастай зангиш назан ту як мо мебини да дига дастай ма ошиқи бехабар ишқи поктану кинотай як мо зангиш назадам фаҳмидам да ким ки дотай ошиқи замона ҳамаш дуруғай бародар да духтар бовар накид то набариштаки чодар ма ҳар рӯз бади чашмо мебинам азоби марда ба ошиқ як назар ки дунё ба вай чӣ кардай намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин дунё ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун аз ин ғамҳо фарёди ишқ накун ғамота дару набар беҳуда азоб мекашӣ чашмота мекунӣ тар чӣ дар кораи қасухтан ғамота пинҳон кардан ура дига кас бурдак бо фикри ҳамура кардан ба худо беақлитӣ биха виҷдони мардита чӣ дар кора ёдиш кардан оби чашм резондан ма дига тоқатм намонда э худо чо кунам ошиқи ӯ ҳаром шидам дар мекуна ҷонам чӣ илоҷ дига охир ма да байни ғамонам ҳаққи мақом шидай нафас несай дар димоғам бо ӯ мехам дар тарафам мегам ма дӯст медорам хатои калон кардам тура интихоб кардам хатои ма да чӣ буд ошиқи ту ма шидам агар баргарди рӯзе мисли пештара нестам хирсандӣ накун дига да барат нестам хирсандӣ накун дига ки ма да барат нестам намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин дунё ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун беҳтарин риқҳои ошиқӣ дар синемаи ютуб аз канали Шаҳри Студия дӯстон лайк ва обуна шуда нафармоед.